Хоҷо, камтер дига исаш не. Ахо. Як. Як. Як, як, ду, се. Паҳлавонон, ассаурон, марҳамат кунед назди марра. Ҷия, анҷо гурезед барем, дуюмангиам гурезед анҷа. Холӣ кунед маррая, даврае холӣ кунед. Аз аввал агар доред, бояд ки он қадар пиёдаҳо набиёранд. Паҳлавонро ҳаракат кунед, марҳамат кунед ҷониби марра. Шерхан, Шерхан, аз саворон марҳамат кунед ҷониби марра. Пешвоиҷон, Olmasın. Bak Şamsi. Марҳамат кунед, марҳамат кунед, ҳаракат кунед, мо шуморо интизор. Дӯстони азиз, ҳама шуморо ба ин майдони овозадори Адҳам Паҳлавон хушомадид мегӯям. Ба шумо тани хотирҷам, умри дароз насибатон кунад. Ва имрӯз аз номи тамоми авлоти хоб чи Адҳам Паҳлавон бузкашӣ мешавад. Худохоҳ, бузкашии калон мешавад. Хоб, полвоно ба раҳмати калон бисёр нағз итоат кардтон, натозгӯед, наметозанд. Пагоҳ дар Навобод 17-ум Туркироҷ, 18-ум Қизилҷар, 24-ум ани Умидҷон. Якуми число ташкил кардан, ки дар моғиён улоқ нашавад. Мана мо ихи ташкил мекунем. Баъзе дӯсто ваъда кардан, рафтан, ихи гуфтем аст, ки мо улоқ ташкил рӯзи якум, худохоҳ, дар моғиён. Худо ҳаматон рӯз салом, тинҷон бошед, кушоиш кунед ҳаматон. Аллоҳу акбар. Хоб, масъалаи гардон, гардонак ба полвоно ҳаматон мардак инҷа ба ҳамин гардонди даст бардон, гардон даст набардон. Ин илтимос шумо, ҳамин илтимос кардам, маъно надорад, ки мо шумо ҳама ҳурмат, эҳтиром дорем, бародар дорем, ҳама ширхез дорем. Мана Исмат як ҳафта шуд, ки хатима вай шудааст, вайшхӯр шудааст, гаштахӯр шудааст. Куҷо шуд худаш? Формаш алиш кардем, шохта гирифтем, формаш алиш кардем. Мана Иззат бола аспи навва Иззат мана омад, хитима даст дод, ки соли якум тақсим мекунем. Мо мумкин аспи ман чикор кунем баъд? Худованд ҳа, майлаш. Худованд карим, мана ҳамин соҳибхонаҳо ба соҳиб маъракаҳо ба ташаккурҳои зиёд. Як маънаки калон ино ба хотири мо доданд ҳамин бузкашия. Худо кунад, ки бо соли оянда ҳамин дар ҳамин ҷо бузкашӣ шавад. Атапалон ҷошон ҷаннат бошад, роҳш аз мо шуд. Аллоҳу акбар. Якум солим эълон кун. Хоб, ҳозир якум солим эълон мекунад, ки Умед судья ҳоҷи маҳкама ҳама медонад. Ҳамин ҷо ҳоҷи маҳкамаи судья Абдуллошо, мана ҳамин ҷо ба главный судья Абдуллошо бозиам рафтан мегирад. Ҳай, гирито такя бардор. Умед, эълон кун якум солима. Зинда бошед, хуш омадед ҳама каса. Солими якум аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент як сарасп, 200 доллар. Акои Зоваршо, хуш омадед. Мошини обмезадагӣ ду тарафи майдона, ҷое ки обзадагӣ нест, об занед. Солими дар майдон буд аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, соҳиби асп бо номи Сипар, як сар асп $200. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, як сар асп $200. Шазод шуд. Километр. Солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, акуҷон, хуш омадед, соҳиби асп бо номи Сипар, Сипари номдор, як сар асп $200. Худо кунад, ин солим будагии аспам ба монанди Сипар шавад. Боз дар замин аст, ҳаракат кунед. Он меҳмоное, ки имрӯз дар ин бозӣ аз роҳҳои дури дур омаданд, хуш омаданд. Ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов, соҳиби асп бо номи Ракетаи Юрӣ, Ҳоҷи Зубайдуллои Варзиканда, соҳиби асп бо номи Шамшод, акои Олимҷон Норимов, соҳиби асп бо номи Кашмиру Истиқлол, Беҳрӯз Замонов, соҳиби асп бо номи Снайпери номдор, Миллион ва дигару дигар аспҳо, акои Афзалшо Дӯстбойзода, ҳама каса хуш омадед. Нури дидаву тоҷи сар аз номи соҳибмаъракаҳо, фарзандони Ғулом Қассоб, Адҳам Паҳлавон, Иброҳим Паҳлавон, Исҳоқ Паҳлавон, ҳама каса хуш омадед. Имрӯза бозӣ аз номи соҳибони асп бо номи Красавчик, Белый Медведь, Лексус, Лидер ва Генерал ташкил карда шудагӣ аст. Имрӯз сана 10 январ соли 2026. Ҳама каса хуш омадед ба ин бозии бузкашӣ. Солими дар майдон буд аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, соҳиби асп бо номи Сипар, буз дар дасти ҷаҳон, асп бо номи Сипар буд, буз дар замин. Ҳаракат кунед, паҳлавонҳо. Ба болои ҳамин солим Аз номи шоҳи, писари шоҳи мардон паҳлавон. Ном бачашон чӣ буд? А, ин кас? Ҳамин кас? А, ин кас, ин кас осон. Аз номи фарзанди бобои шоҳи мардон, наберашо Шоҳаншоҳ, фарзанди акои Алӣ, соҳиби асп бо номи Бравои деҳаи Киштудак, 300 ҳазори ӯзбекӣ илова гардид. Дар майдон як сар асп 200 доллар, 300 ҳазори ӯзбекӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Не, он так гӯшаки ин гирифтан кун. Шиле шуд. Бозар дасти Исмат, бозар дасти Иззат, асп бо номи Шамшоди ҳоҷи Зубайдулло. Ҳаракат кунед ҷониби марра. Солими дар майдон буда, як сар аз 200 доллар аз номи ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, соҳиби асп бо номи Сипар. Ой, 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 пиёда дидед, пиёда бароед аз майдон, дидед, асп зад, гурезид. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Гузар дасти Иззатуллои деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Шамшоди ҳоҷи Зубайдулло. Солиме дар майдон буда, аз 20 метра гузашт, ғайри иззат гардонда, ғайри иззат гардонда. Иқандатахур, ғайри иззат гардондая фаромӯш накунед. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда, аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаҳи шаҳру деҳоти Панҷакент, ҳоҷи Рамоқул Каримов, соҳиби асп бо номи Сипар, як сар асп 200 доллар буд аз номи акои Алӣ, шоҳи ҷаҳон, набераи шоҳи мардони Киштудак, 300 ҳазори ӯзбекӣ илова гардид. Иззатулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Шамшод, аспи ҳоҷи Зубайдулло. Марра муборак. Солими омадагӣ буд, аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ҳоҷи Рамонқул Каримов, як сар аз 200 доллар, 300 ҳазори ӯзбекӣ аз номи шоҳи ҷаҳон, набераи бои шоҳи мардони деҳаи Киштудак буд. Иззатулло паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, аспи ҳоҷи Зубайдулло аз деҳаи Варзикандаи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, асп бо номи Шамшоди номдор. Марра муборак, шароф шумдед. Солими мерафтагӣ, як буз 100 доллар. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Буза номи ки? Qaysi qizinimi? Kasa. Bundan keyin. Солиме дар майдон рафта истода, як сар буз 100 доллар аз номи Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ. Чӣ гап шудӣ? Ина бекор кунем ё не? Бекор, буз бекор, паҳлавоно, буз бекор. Ҳоле ки набардоштага, буз бекора гӯш кунед. Буз бекор, буз бекор, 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 бекор. Нарасед, тамом, нарасед. Ва якун баъзан, баъзан наздик меғалтад, шумо бояд дуруст фаҳмед. Раҳмат ба паҳлавоное ки итоат карданд. Солиме мерафтагӣ, як сар буз аз номи Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ, фарзанди Муҳаммад Назар паҳлавонӣ номдор, 100 доллар. Дар майдон як сар буз 100 доллар. Пиёда, пиёда, пиёдаҳо, эҳтиёт кунед, бародаро, аз тарафи дасти рости майдон берун бароед. Албатта, албатта, барои тахту ҳамвор кардани ин майдони имрӯза, барои об задан, ҳамвор кардан, хизмат кардан ба бародари азизи соҳиб маъракаҳову ҳама, Дӯстбойзода Афзалшоҳ аз деҳаи Қумоқи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, соҳиби аспҳо бо номи Анқара, Тоҷикистон, Атела, Қирон, Рахш, Ахилес, як ҷаҳон ташаккур. Дар бари тамоми соҳиб маъракаҳо ин кас рост ҳастанд, худо хоҳад. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Солими дар майдон буда, як сар буз. $100, $100, $100 аз номи Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ. Буз дар дасти Ҷавҳар, асп бо номи Белый Медведь. Ҳаракат кунед, аспи акои шоҳи мардум. Боз дар дасти Ҷавҳар буд, асп бо номи Белый Медведь, аспи акои шоҳи мардон, шоҳи мардон. Ҳаракат кунед, паҳлавоно, микрофон назанед. Солими дар майдон буда, як сарбуз, $100 аз номи Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ. Пиёдаҳои дасти рости майдон аз аввали бозӣ, яъне мардакҳо ташкил кардагия, вайрон накунедтон. Асп ҳайвони беақл аст, мезанад, илтимос. Бародаро, асп мезанад, шумо бояд дуруст фаҳмед, майдона холӣ кунед. Задаш. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Нашинохтам. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Ин буз дар дасти кадом як меҳмон борем, буз дар замин аст. Фурӯзоншо, ғайрат кунед. Асп бо номи Золотой, Муҳаммад Саид. Солими дар майдон буда, як сарбуз, $100 аз номи Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ. Малаш, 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 малаш. Ҳозир буз аз замин ғалтад, ако? Буз аз замин ғалтад, ха? Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Оламое ки дар ин бозии бузкашӣ саҳми худашонро гузоштанд. И худам сар кунам, айб намеохи, ҳеҷ гап не. Абдурраҳим паҳлавони деҳаи Суҷина, як сарбуз, ду гилем, 500 сомон пул. Алиҷони шоҳи ҷаҳон, а? Ҳамихеми? Шоҳи мардон, а? Акои Али аз деҳаи Киштудак, фарзанди бобои шоҳи мардон, 200 сомон, а? 300 ҳазори ӯзбекӣ аз номи соҳиби заправкаи Шоҳроҳ Абдуҷаббор Рӯҳулов, $100 ми? $100. Давомашо бо мехонем. Буз дар дасти Абдураззоқ. Ҳаракат кунед, паҳлавон, ҷониби марра. Кани, кани, ҳа, кани, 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 ҳа, ҳаракат кунед. Асп бояд бо номи Проблема бошад. 20 метра як гузашт, ғайри Абдураззоқ гардондая фаромӯш накунед. Ҷониби марра, ҷониби марра. Ҳаракат, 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 камтар мустаҳкам шавед. Паҳлавон. Буз дар дохили 20 метр аст. Ғайри Абдураззоқ гардонда. Кашидан иҷозат аст, фақат давр мезанонед. Буз дар замин. Касе гирад, давр мезанонад. Давр, давр, давр. Ҷаҳон, давр задана фаромӯш накунед. Ғайри Абдураззоқ гардонда. Буз дар дасти ҷаҳон аст бо номи Атела. Неми? Ҳамин? Буз дар дасти ҷаҳон бо номи Атела. Гашт, гардонед, гардонед. 20 метре буромад. Ҷониби марра. Ҷониби марра ғайри ҷаҳон гардонда. Иқандатахур. Ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат. Камтари дигар. Офарин. Солими дар майдон буда як сарбуз $100 аз номи Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ буд. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, асп бо номи Атела, аспи набераи бобои дӯст аз деҳаи Қумоқ бо номи Юсуфҷон, асп бо номи Атела. Марра муборак. Акбарҷон, хуш омадед. Солими мерафтагӣ як сар гӯспанд 5000 рубли Россия. Ҷаҳон паҳлавон буданд. Солими дар майдон буда як сар буз $100 пул буд аз номи Сарафроз Ёрӣ. Ҷаҳон паҳлавон буданд аз деҳаи Фароб, асп бо номи Атела, аспи набераи бобои дӯст, деҳаи Қумоқ бо номи Юсуфҷон, асп бо номи Атела. Такая мобайн баред. Эй! Мобайн, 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 саросема нашавед. Мобайн. Ёрдам кунед, бобоҷон, ёрдам кунед, такая кишола кунед ва асп мобайни давра баранд. Ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда як сар гӯспанд 5000 рубли Россия. Мухлисо, хуш омадед, аз давра берун бароед. Мухлисои дохили давра берун бароед, бародаро. Одамое ки дар майдон дар ин бозии бузкашӣ саҳм гузоштанд, давомашон. Акои Алия гуфтем боло. Шоҳро ҳам гуфтам. Аз номи акои Беҳрӯз Замонов, соҳиби асп бо номи Снайперу миллион $200 амрикоӣ. Ин акои азиз дар ҳар бозии бузкашӣ саҳми худашонро мегузоранд. Деҳаи Урметан, хуш омаданд. Аз номи акои Афзалшо Дӯстбойзода 40 000 рубли русӣ. Ин қариб баробар ба 5000 сомон мешавад. Ба $500 баробар мегардад. Акои Ҷаъфаршоҳ, деҳаи Қумоқ, яке аз соҳибони аспи ҳозира бо номи Ателае ки марра кард. Як сар асп вориди касса гардидагӣ аст. Аз номи Сарафрози деҳаи Ёрӣ $100. Аз номи наворбардори имрӯзаи давра, соҳиби канали Умед Видео, шахсан худам як сар буз. Акои Шоҳи Ҷаҳон ба садҳо сар буз меарзиданд, аммо бо танҳо ба ҳаминаш дастамон расид. Зинда бошад акои Шоҳи Ҷаҳон ва соҳиб маъракаҳои имрӯза, дар тамоми бозиҳои бузкашӣ дасташон мерасад. Фарзандони Ғулом Қассоб, набераҳои Адҳам паҳлавон, Иброҳим паҳлавон, Исроил, Исҳоқ паҳлавон ва Адҳам паҳлавони номдор зинда бошанд. Солими дар майдон буда як сар гӯспанд 5000 рубли русӣ дар майдон. Намхе аст? Ва аз номи акои Гулназар, бародари ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов, соҳиби асп бо номи Ракетаи Ёрию номдор ва аспи нав бо номи Камисар, $100, $100 амрикоӣ вориди касса гардид. Зинда бошанд. Аз номи соҳиби асп бо номи Кашмиру Истиқлоли номдор Олимҷон Норимов, фарзанди амаки Темур, шаҳри Панҷакент, оне ки дар санаи 23 ноябри соли гузашта як бузкашии калон карданд. 10 адад яхдон. 10 адад яхдон. Ана ҳамин акои азизи мо ҳам дар тамоми бозиҳои бузкашӣ дасташон мерасад. Зинда бошанд, ҳам хуш омаданд. Мухлисои дасти рости майдон, оҳиста оҳиста пеш рафта истодаед. Ҷони худатонро дар хатар нагузоред, бародарои азиз. Ягона он ташвишу ҳаяҷоне ки соҳибмаърака ва раиси федератсияву аъзоҳои он мекашанд, ана ҳамин ғами саломатии пиёдаҳо аст. Ба ҳамин хотир худатон аз майдон берун гиред. Илтимос. Боз дар дасти Амиршоҳ, Амиршоҳи ёрӣ, асп бо номи Самурай. Боз дар дасти Амиршоҳ ёрӣ, Самурай, Ҳоҷи Шодӣ. Ҳаракат кунед паҳлавон. Солим як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия. Боз дар замин. Боз дар замин. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Боз дар дасти Исмат, асп бо номи Тошкенти акои Беҳзод. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Солими дар майдон буда, як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия. Ҳаракат кунед Исмат, мустаҳкам шавед. Сироҷиддин ғайрат кунед. Сироҷиддин, Фурӯзоншоҳ, ҳаракат, ҳаракат, дошта гиред, сар натиед, мустаҳкам шавед. Солими дар майдон буда, як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия. Машҳур ҳаракат кунед, машҳур. Як, як. Як, як. Лаба. Як, як, як. Пиёдаҳо, илтимос, акоҳои азиз, худатон аз майдон берун гиред. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Як, як. Шоҳҷонам ҳайгидохе? Аз номи Азамат Раис. Ахо. Аз номи Азамат Шамсиев 500 доллари амрикоӣ вориди касса гардид. Солими дар майдон буда як сар гӯсфанд 5000 рубли Россия. Дасти рост, Умидҷон, мардум. Ҳозир, ман пиёдаҳои дасти рост аз давра берун бароед. Блогерро хуш омадетон. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, ҳамакои азиз, амак пештон ҷиянои ёш ҳастанд, ҳамуно шумое дидам ҷи истоден. Амак, амак, илтимос аз давра берун бароед. Ақибтар истетон, илтимос. Болои ҳамин солим ба аз номи Ҳоҷи Ираҷ аз деҳаи Ёрӣ 100 сомон добавка шуд. Ба болои ҳамин солиме ки як сар гӯсфанд 5000 рубли Россия буд, аз номи акои Ҳоҷи Эраҷ деҳаи Ёрӣ 100 сомонӣ илова гардид. Солими дар майдон буда як сар гӯсфанд 5000 рубли Россия 100 сомон пул. Акоҳои азиз, ҳамунҷо давраи холӣ кунед. Акоҳо, акои азизе ки шишта гирифтед, ако, акоҳо, ақибтар шинед. Ако, ҳам як бачи ё шумо ба таассуб кара ҳамунҷо мешинад, асп мезанад, маиб мешавад. Акои азиз, ако, раҳмат, зинда бошед, барака ёбед, барака ёбед. Ако, хуш омадед. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, акоҷон, ақибтар истед, ман фақат гашт мендозем, мурамтона. Ақиб, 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 сав, камтар, камтар. Акои мақсад, ҳамоно гӯед гирду гӯшатона гӯед гапи шумо мегирам. Не, не мегӯем, худо хоҳад. Ақибтар, ақибтар, раҳмат, барака ёбед. Ҳолам камтари дигар равед, охир шумо моя вообще як дирам ба нагирифтосед. Алло, ақибтар, ако. Одамое ки да ман занг мезанед, занг назанед. Ақибтар, ако, амак, амак, амаки 80 солем, амак, ақибтар, амакҷон, ақибтар. Шумо мефуред, дигаро шумо таассуб кара мефурод. Шумо бояд мардума боло гиред. Акои Ҷаъфаршо, гирду гӯшетона гӯед боло буро, боло буред, бародаро. Амакҷон, раҳмат, барака ёбед. Ақибтар, ақибтар. Аку дигар ман ки поён рафтам, пеш набетон, барое ки ҷавоно мефурод. Ина бинед, ҷиянои ёш ёш дар дурни давра. Ина бинед, ҷияна гӯед берун буро. Акоҷон, ва ҷиянои гирду гӯшетона гӯед, илтимос. Акоҳо, боло буред, боло, баландӣ, як хушрӯ ҷон. Майдона холӣ кунед. Солими дар майдон буда як сар гӯсфанд 5000 рубли Россия, 100 сомони дигар аз номи Ҳоҷи Эраҷ деҳаи Ёрӣ илова гардид. Дар умум як сар гӯсфанд. Ахо, ҷаҳон, ҳаракат кунед, ҷаҳон. Боз дар дасти Муродбек паҳлавони деҳаи Ёрӣ, боз дар замин. Боз дар замин аст. Машҳур, ҳаракат кунед, машҳур. Ҳозир наздик шавад. Ҷавон, қамчӣ кунед, камтари дигар бардошта гиред. Хуш омадед. Акои Фурқат, хуш омадед. Фурӯзон, ҳаракат кунед, Фурӯзон. Асп бо номи Золотой. Исмат. Умидҷон, инҷа биё. Эва, Исмат, Исмат, Умид гуфтагим. Бахшиш, Умидҷон. Солими дар майдон буда, як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия, 100 сомон илова. Ҳаракат кунед. Такаи дуюм рафта истода. Ако, гап занед, ако. Як сар такаи дуюмангӣ ҳам як сар гӯспанд. Мона, мона, ана дуюм такаям 100 сомон илова гардид. Дуяш яхел аст. Аз номи асп бо номи Зарафшон гуфтедо, акои Зайниддин, соҳиби асп бо номи Зарафшони акои Зайниддин, 100 сомон илова гардид. Ҳар дуи такаам як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия, 100 сомонӣ. Яке 100 сомонӣ аз номи акои Эраҷи Ёрӣ, як 100 сомонӣ аз номи соҳиби асп бо номи Зарафшонӣ Зайниддин. Буз дар дасти Ҷаҳон аст бо номи Снайпер. Ҳаракат кунед. Мутаассифона, боз дар дасти Нодири Ӯзбекистон борин. Асп бо номи чин, ин Ҳоҷи Умарали номаш чӣ буд? Эркасаман борин омада истодааст. Боз дар замин. Ҷаҳон, ҳаракат кунед, Ҷаҳон. Ҳар дуи така ҳам як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия, 100 сомон пул. Шаҳзод, кадомаш ки пеш биёд, ҳамаша съёмка кунед. Солимои дар майдон буда, ҳар дуяшам як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия. Ҳал кардем, ҳал кардем, ҳозир сабук шуд. Шуд, шуд, тамом, тамом, қабул. Боз дар дасти Фурӯзон шо буд. Боз дар дасти Нодир, Нодир, Ӯзбекистон. Офарин. Аспи Шоди Палвоми номаш. Соҳиби дар майдон буда, як сар гӯспанд, 5000 рубли Россия, 100 сомон пул. Нодир Паҳлавон, Бахмал, Ӯзбекистон. Асп, аспи Шоди Паҳлавон, шаҳри Панҷакент. Асп бо номи Анқара. Хуш омадед. Исмат, биё. Омад. Дига намепартем. Бор кун, Исмат. Эй, бор кунед. Такая бор кунед. Солими рафта истода, дуюм така 100 доллар, якумаш як сар гӯспанд, 5000 рубли русӣ. 100 сомонӣ. Таки тарафи рост рафтосиги 100 доллар. Ҷаҳон ҳаракат кунед, ҷаҳон. Дӯстони азиз, имрӯз ман дар майдони мо бародари азизи мо, дӯсти аз ҳама наздик Охунҷон аз Тоҷикобод Саидов Абдурашид омадан, ин раиси федератсия як 40 сол шуд. Ако, хуш омадед. Ман охун худо асфор мешад, асп асфор мешид. Охун асп сор шав. Мо биҷанҷол шудем, ту брам амҷа. Ин бай тӯй додам, поён ба. Шаҳзод омдагеша сиём кунед, ман поинанги тӯй додам. Офарин, офарин. Ин солим 100 доллара будан оҷбу? Ин 100 доллара будан? Солиме ки омад 100 доллар пул буд. Иззатулло Паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, асби номи Шамшод, асби ҳоҷи Зубайдулло аз деҳаи Варзиканда. Омад, поинангешам омад. Гузардасти Амиршоҳ, асб бо номи Самурай. Гурез, пиёда, гурез омад. Солими омада истода. Ин ҳамун як гӯспанду 5000 будан. Як сар гӯспанд 5000 рубли Россия, 100 сомон пул аз номи ҳоҷи Эраҷи деҳаи Ёрӣ буд. Амиршоҳ Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асб бо номи Самурай, асби ҳоҷи Шодӣ. Марра муборак. Амиршоҳ муборак шуд мара. Анҷом бор кун, эй. Сафида бор кун, сафид. А, вайша истар монто. Солими мерафтагӣ. Не, не, фаҳмидам. Як бор гӯед, шуди наминед. Як сар буз 5000 рубли русӣ аз номи ҳоҷи Рустам раис ва Абу Раис Кошона, аз номи ду раис 300 сомона илова гардид. Ба дасти такабар нарасед. Ман фаҳмидам, ҳозир эълон мекунам. Ҷаҳон хамчин кунед, ҷаҳон. Ба дасти такабар нарасед. Нарасед, нарасед, нарасед. Солими рафта истода аз номи ҳоҷи Рустам раис, як сарбуз 5000 рубли Россия ба болои ҳамин солим аз номи Абу Раиси деҳаи Кошона 300 сомонӣ илова гардид. Аз номи ду раис, ду деҳа, як сарбуз 5000 рубли Россия, 300 сомон пул. Ёрӣ шудми? Не, не, як бор тоғри кара гӯн шуд. Фақат дуруст кара фаҳмондан гур тамом. Ҷафар ҳаракат кунед. Ҷафар Паҳлавон, асб бо номи Ахиллес, ҳаракат кунед. Куҷо рафт? Ҷаҳон Паҳлавон ҳаракат кунед. Ин уже ҷаҳон да снайпер не, ин да красав, да ин акои олим неми? Ҳа? Акои Олимҷон? Пиёдаҳо, худатон аз давра берун гиред, пиёдаҳо. Боз дар дасти Дамир, асб бо номи Шамол. Асби акои олим не? Ҷаҳон шитаги. Ҳавай гуфта эълон кунам, гуфта хавотир шуда, замин як дувон намешавад. Акои Олимҷон? Кашмир дасти ҷаҳон меми? Ҷаҳон ҳаракат кунед, ҷаҳон. Асб бо номи Кашмир буд. Муҳаммад Саид ғайрат кунед. Асб бо номи Торнадо. Торнадо рост карда гиред. Соҳиби дар майдон буда аз номи раис Рустам Ҳоҷӣ. Як сарбуз 5000 рубли Россия. Аз номи Абу Раиси Кошона 300 сомон пул. Муҳаммад Саид Паҳлавон Раҳмонов Майката. Пиёдагурез асб бо номи Торнадо. Асби Ҳасангаӣ. Ҳаракат, ҳаракат. Ҳаракат кунед паҳлавон. Кани кани ҳаҷ. Ғайри Муҳаммад Саид гардонда. Офарин. Офарин. Солими дар майдон буда буд. Як сарбуз 5000 рубли Россия аз номи акои Рустам Раис Ҳоҷӣ. 300 сомон аз болояш Абу Раис илова кардан деҳаи Кошона. Муҳаммад Саид Паҳлавон аз деҳаи Майката Раҳмонов аз бо номи Торнадо асби Ҳасангаӣ аз деҳаи Майката. Марра муборак. Офарин Муҳаммад Саид. Солими мерафтагӣ, солими мерафтагӣ аз номи акои Гулназар бародари Ҳоҷи Маҳкамбой соҳиби асб бо номи Ракетаи ёрӣ ва комиссар 100 доллари амрикоӣ. Пиёдаҳои назди Муҳаммад Саид худатонро берун гиред. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, илтимос, худатонро берун гиред. Бародарои азиз, ҳамаи ҳамин гапҳои мо барои ғами саломатии шумо аст. Моро асб намезанад, аммо шумо дар майдон ҳастед. Илтимос, ҳоло ҳам камтари дигар акоҳо, илтимос, моро ба дил бад нагиред. Як ҷавон ташаккур. Акои Алишо марра муборак, ҳамон гирдангиётонро гӯед ақибтар гиранд. Умриддин паҳлавони шумо? Ин ки паҳлавон? Номатон чӣ буд? Зарринруд. Камтари дигар, камтари дигар, брат. Акоҷон, камтар ақибтар равед, мана гап задосен, эълон кун гуфтосен, мардум оқиб равад. Ако, камтари дигар, пиштатон ҷо ҳаст, ако? Акои азиз. Солими дар майдон буда аз номи акои Гулназар деҳаи ёрӣ соҳиби асб бо номи Ракетаи ёрӣ 100 доллар дар майдон, 100 доллар. Ҳаракат кунед паҳлавоно, дар майдон 100 доллар. Ҳаракат кунед ҷаҳон асб бо номи Кашмир, Исмат асб бо номи Тошкент, Афросиёб асб бо номи Петняшка. Ҳаракат кунедон паҳлавоно. Боз дар дасти Саидшоҳ, Саидшоҳи Киштудак. Ҳаракат кунед паҳлавон. Дед барака бинад. Ҳозир, ҳозир. Буз аз ғалтана куҷо? Боз дар дасти замин аст. Ҳаракат кунед. Исмат, боз дар дасти Исмат аст. Асб бо номи Тошкент, боз дар дасти Афросиёб. Афросиёби яккахона. Асб бо номи Петняшка. Кия? Омад, уже омад. Омад ҳоҷи. Ҳоҷи Фатулло ме? Болои солими Гулназар ба аз номи Ҳоҷи Фатҳӣ 200 сомон добавка шуд. Майдон ба 100 доллар 200 сомонӣ. Тозед, паҳлавоно, тозед. Боз дар дасти Баҳрулло ворид. Баҳруллои Амондара. Боз дар дасти Ҷавҳар. Ҷавҳару Ахиллес. Боз дар дасти Ҷавҳар. Ҳаракат кунед, боз дар дасти замин. Шириншоҳ, ғайрат кунед. Шириншоҳ, асп бо номи Самарқанд буданаш дар кор. Ҳаракат кунед ҷониби марраи боло. Боз дар дасти Шириншоҳ. Солим $100 аз номи сокини деҳаи Ёрӣ, акои Гулназар, соҳиби асп бо номи Ракетаи Ёрӣ, паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, Шириншоҳи Шароф Чӯпон. Ҳаракат кунед, паҳлавон. 200 сомони дигар аз номи ҳоҷи Фатҳулло, аз номи соҳиби асп бо номи чӣ буда, аспи акои Шокирҷон харидан, номаш чӣ буд? Шарбат, а, Шарбат. 200 сомони илова гардид. Боз дар замин неми, не, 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 не. Шириншоҳ, ҳаракат кунед, мустаҳкам шавед. Шириншоҳ, паҳлавон ғалтидан, эҳтиёт кунед, мустаҳкам шавед. Шириншоҳи Ёрӣ, асп бо номи Самарқанд, Самарқанди муаллими Муҳаммад Солеҳ. Ҳаракат, ғайри Шириншоҳ, гардонда, мустаҳкам, мустаҳкам, еқам натахур. Офарин, офарин. Одами дрондор бе, дрон, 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 дрон бед охи. Мехелам наҷумида исе, тагаш равед, тагаш наҷумидем, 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 дореду наҷумед, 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 наҷумед. Э, раҳмат, бед, гиред. Хоб, Самарқанд, Шириншоҳ, такай бурдан гиред. Солими дар майдон буда $100 аз номи акои Гулназар, 200 сомонӣ аз номи ҳоҷи Фатҳулло буд. Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, фарзанди Шароф Чӯпон, асп бо номи Самарқанд, аспи муаллими Муҳаммад Солеҳ, деҳаи Боғча, ҷамоати деҳоти Шинг. Мара муборак. Ҳичи несту, худи така бастагӣ, ба худи така бастагӣ. Вақте бардошт, гирифту равон шуд. Ва ҳоҷи бобо дар пои така ва ино худошон бастагӣ, худи пои така бастагӣ. Солиме мерафтагӣ аз номи Абдурраҳим паҳлавон, падари Ҷавҳара, падари Ҷаъфар паҳлавон, як сарбуз, ду гилем, 500 сомон пул. Гилем якта буд аз бародаро, узри зиёд. Солими рафта истода аз номи Абдурраҳим паҳлавони деҳаи Суҷина, падари Ҷаъфар паҳлавон, як сарбуз, 500 сомон пул, як гилем. Аз номи ҳоҷи Абдурраҳим, соҳиби асп бо номи Звер ва Японча, падари Ҷаъфар паҳлавон, як сарбуз, 1000 сомон пул, як гилем. Ако беде, ако икас мана ҳалок кана омад. Води Зарафшон, як минут, брат. Абдураззоқ, асп бо номи Арёл. Паҳлавоно, ҳаракат кунед, паҳлавоно. Эй, бачаҳои майда, тарафи рост боло буред. Муҳсидин шумо асп назанад, шумо оли Абдулка дар кор. Машҳур, ҳаракат кунед, машҳур. Буз дар дасти машҳури Урметан, асп бо номи Мужда, аспи ҳоҷи Машраф буд. Буз дар замин. Е, намедонам, паҳлавон Умаралӣ паҳлавон ми бо бобои Фаххор кашокаш доранд. Акои вай буде, ин акои Мақсудон ё неми? Ҳа, шапка пӯшаш он кас буд. Фурӯзоншоҳ, ҳаракат кунед. Золотой, Муҳаммад Саид, Зарафшон. Солими дар майдон буда аз номи амаки Абдурраҳим паҳлавон, падари Ҷаъфар паҳлавон, як сарбуз, 1000 сомон пул, як гилем. Буз дар дасти Абдураззоқи Моғиён, асп бо номи Арёл. Ҳаракат кунед, кани, кани, ҳа. Буз дар замин. Фурӯзоншо, ғайрат кунед, Фурӯзон. Асп бо номи Золотой, рост карда гиред. Оббо, буз дар замин. Ҷаъфар, ҳаракат кунед, Ҷаъфар. Олими падара гиред. Асп бо номи Ахиллес, асп аз деҳаи Қумоқ, аспи фарзандони бобои Дӯст. Ҳаракат кунед, мустаҳкам шавед, Ҷаъфар. Асп бо номи Ахиллес, аспи бобои Дӯст омад, омад. Мустаҳкам шавед, Ҷаъфар, мустаҳкам. Солими дар майдон буда аз номи Абдурраҳим паҳлавон, падари Ҷаъфар паҳлавон, як сарбуз, 1000 сомон пул, як гилем. Мутаассифона, 1000 сомон пул, як гилем, як сарбуз аз номи Абдурраҳим паҳлавон, деҳаи Суҷина. Ҷаъфар паҳлавон ҳунарнамоӣ хуб карданд. Асп бо номи Ахиллес буд, аспи бобои Дӯст, деҳаи Қумоқ. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Буз дар дасти Ҷаҳон, асп бо номи Кашмири. Акои Олимҷон, ҳаракат кунед, мустаҳкам шавед, паҳлавон. Солими дар майдон буда як сарбуз, 1000 сомон пул, як гилем. Солим, буз дар дасти Ҷаҳон, асп бо номи Кашмири. Акои Олимҷон, Олимҷони Боримов, Олимҷон Оримов, ҳаракат кунед, паҳлавон. Дохили 20 метра шуд. Ғайри ҷаҳонгаронда иқандата хӯр. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда як сарбуз, як гилем, 1000 сомон пул аз номи Абдурраҳим паҳлавон буд, деҳаи Суҷина. Ҷаҳон паҳлавон, асп бо номи Кашмири. Акои Олимҷон Нориму, фарзанди амаки Темури Панҷакин. Олимҷон, муборак шавад. Мара муборак. Акои имоми нагиред. Исматҷон, бор кун такя, такя бор кун. Ако имом. Эй, ҳамун такя бор кун. Ҳавая, ҳавая. Ҳозир я. Ҳозир я бор кун. Солими мерафтагӣ. Як адад яхдон. Болош 5000 рубли Россия. Исмат, ман тарафи чапа бар. Ҳо, ана мо аспи сафид ба нигоҳ кара бурда парто. Акай Олимҷон, мара муборак. Зинда бошад, хуш омадед. Шамси, соршав, Шамси. Соршав. Чун зинда кушода. Ҳоз таки сабук омдост, ҳоз зиғ нашавед, ҳоз ҳал мекунем. Солими дар майдон буда. Як сар буз буда омад? Не, як яхдон буд. Ҳало ки Ислом? Яхдону 5000? Яхдону 5000 рубли Россия. Як адад яхдон 5000 рубли Россия дар майдон. Боз дар дасти Зариф дар замин. Просто дарозиш. Ман ҳозир бачашумон гирифтоску спокойно. Худо хоҳад мешавад. Фақат ёд мегирад, зиғ нашавед, худо хоҳад. Исмат, ҳаракат кунед, Исмат. Ако Олмас, ҳаракат кунед, Олмас паҳлавон. Канда одами зӯр доред. Кани. Сарафроз, мухлисотона гӯед сал майдона холӣ кунанд. Гапи шумо мегиранд, гапи мана нагирифтанд. Пиёдаҳо гурезедон ки бели медвед рафт. Поворотникош наскор намекунад. Эҳтиёт шавед. Пиёда гурез. Дар марказ меҳмонон. Иззатулло, ғайрат кунед, Иззат. Мустаҳкам шавед. Иззатулло, Ширатулло бошад бу? Иззатулло, Ширатулло, Исматулло, Исматулло. O'lmas pahlavon, g'ayrat кунед, o'lmas. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Ана акои Шӯҳрат Паҳлавон аз деҳаи Мазори Шариф, хуш омадед. Паҳлавоно, ҳаракат кунед. Исмат, инҷа биё. Исмат, бор кара мане тарафи рост барам, тамошобино бина. Нам тараф бурду. Ҳоли ҳамин ҷисту бай, Ҷаҳонгир, ҳамин ҷисту. Буз дар дасти Иззатулло Паҳлавон, асп бо номи Прадо 0808 аз деҳаи Зиддӣ. Ҳаракат кунед. Омад аспи ҳоҷи Абдуазиз. Омад, омад, омад. Ҳозир омда расад бай, Ҷаҳонгир, омда расад. Боз дошт исту, Исмат, дошт исту. Ҳайго, ҳайго, тарафи рост ҳайго, ҳа, поин бар, парто, парто. Солими дар майдон буда. Дуюм така 100 доллар рафт аз номи Фарҳод Чӯпон ба каса, аз номи ҳоҷи Хуршед аз шаҳри Ҳозир ман мегӯям. Ина гӯш кунед. Ба каса 10 000 рубли Русия аз номи ҳоҷи Хуршед аз шаҳри Воронежи Федератсияи Русия, кафеи Зарафшон, 10 000 рубли русӣ вориди касса гардид. Дуюм такае ки рафт, 100 доллар аз номи Фарҳод Чӯпони деҳаи Зарринруд, собиқ Қизилҷар. Якум така, як яхдон, 5000 рубли Россия якум така. Дуюм така аз номи ҳоҷи Фарҳод, Фарҳоди Чӯпон, деҳаи Зарринруд, 100 доллар. Шаҳзод, съёмка кунед, асп омад, хушрӯ гиред. Дар майдон Ҷаҳон Паҳлавон, асп бо номи Спартаки Шамси Чӯпон ҳунарнамоӣ кард. Офарин, солим 100 доллар буд. 100 доллар аз номи Фарҳод Чӯпони деҳаи Зарринруд буд. Ҷаҳон Паҳлавон, деҳаи Фарҳод, асп бо номи Спартак, аспи Шамси Чӯпон. Yok, kulak basmak istedi. Ne canım? Kulak basmak istedi. Az yok karı bir 100 dolar. Teksin mama bitem. Mama bitem pişir mama. Ne canım? Spartak işi? Vay. Ama Allah olsun. Soygoş мебарафтем. Майдон ба якта яхдон. 5000 рубли Русия ҳам аст. Болои яхдон ба 5000 рубли русӣ. Як яхдон, 5000 рубли русӣ. Ин садое ки мешунавед, барои бисёриҳо ошно аст. Ҳоҷи Маҳкамбой Руфъатов ҳастанд аз деҳаи Ёрӣ, соҳиби асп бо номи Ракетаи Ёрӣ. Хуш омаданд. Солими дар майдон буда як адад яхдон 5000 рубли русӣ. Чора? Солиме ки ҷаҳон паҳлавон овардан аз номи Фарҳоди Чӯпони деҳаи Зарринруд, яъне Қизилҷар буд. Аз бо номи Спартаки Шамси Чӯпон ҷаҳон паҳлавони деҳаи Фароб марра кардан. Марра муборак. Ҳамаки Шамси, хуш омадед. Боз дар дасти Зариф Борин ё Матлабшоме. Болои ҳамин солим ба аз номи Ҳоҷи Нурмуҳаммад мана назди марра ба худашон 200 сомонӣ добавка шуд. Як яхдон 5000 рубли русӣ, 200 сомонӣ майдон ба. Хуш омадед, ҳоҷи бобо. Ба болои ҳамин солим аз номи амаки Нурмуҳаммад 200 сомонӣ болои ҳамин солим илова гардид. Дар умум як яхдон 5000 рубли Россия, 200 сомон пул. Аз номи Нурмуҳаммад паҳлавони деҳаи Шурнова. Шерӯз назди мара. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Матлубҷон аз деҳаи Алобайтал 200 сомонӣ илова гардид. Дар умум як яхдон 5000 рубли Россия, 400 сомон пул. Солими дар майдон буда як яхдон 5000 рубли Россия, 200 сомон пул буд. Ба болояш аз номи акои Матлубҷон деҳаи Алобайтал 200 сомонӣ илова гардид. Боз дар дасти меҳмон ба фикрам ҳаракат кунед. Не, набояд. Боз дар дохили 20 метр аст. Ғайри ана ҳамин одам гардонда, ғайри ҳамин одам. Офарин, офарин. Паҳлавон аввал муаррифӣ кунем. Солими дар майдон буда як яхдон 5000 рубли Россия, 400 сомон пул буд. Пеши ман бе. Номатон. Паҳлавон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, вилояти Ҷиззах. Отинgiz nima? Зариф паҳлавон. Асп бо номи Боинг. Аспи Дастаев. Ҳамин? Аз номи Ҳоҷи Аюб, деҳаи Суҷинами? Деҳаи Суҷина 100 доллар вориди касса гардидам? Ё Солими? Солими мерафтагӣ будааст. Ман Солими рафта истода. Аз номи Ҳоҷи Аюби деҳаи Суҷина 100 доллар дар майдон. Ҳамин паҳлавонои ҳамин миёни давра худатонро берун гиред, илтимос. Ҷиям, Берун буроед, илтимос. Асп мебиёд, мезанадатона. Ҳоле ҷавон ҳастед. Буроед охи. Ҳамин амакам. Амакҷон, берун буроед, илтимос. Ҳа, палвонои киштодаку. Акои Шеринбек, ҳам компаниятона берунтар буред, гӯед мо ғаму мо ғами шумо. 24 моли солим монданатон дар кор. Э раҳмат. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Аюб $100 буд дар майдон Ҷаҳон Паҳлавон. Аз бо номи Спартаки Шамси Чӯпон. Офарин. Солим $100 аз номи Ҳоҷи Аюб буд. Деҳаи Суҷина Ҷаҳон Паҳлавон. Аз деҳаи Фароб аз бо номи Спартак. Исмат, сафида бор кун. Дар майдон як сар асп аз номи фарзандони бобои дӯст акои Ҷаъфаршоҳ. Як сар асп. Куҷора? Солими дар майдон буда аз номи акои Ҷаъфаршоҳ, фарзанди бобои дӯст, соҳиби аспҳо бо номи Анқараю Тоҷикистон, Ахиллесу Рахш. Як сар асп. Ба болои ҳамин солим аз номи Сорбон Заправчик, деҳаи Моғиён, ба болои ҳамин солим 200 сомонӣ илова гардид. Як сар асп, 200 сомон пул. Ҳаракат кунед акнун. Солими дар майдон буда аз номи акои Ҷаъфаршоҳ, деҳаи Қумуқ, фарзандони бобои дӯст, як сар асп. Худо кунад ин аспам ба монанди Тоҷикистону Ахиллес, Анқараву Рахш, Ателлаву Қирон номдору овозадор шавад. Тоҷикистоно якум гуфтам ака. Ба болои ҳамин солим аз номи Сорбон Заправчики деҳаи 200 сомонӣ илова гардид. Инам монед ака. Ба болои ҳамин солим аз номи канали Умед Видео 100 сомонӣ илова гардид. Як сар аз 300 сомон пул дар майдон. Ҳаракат кунед. Абдураззоқ, ҳаракат кунед. Дар майдон як сар асп, 300 сомон пул. Як сар асп аз номи акои Ҷаъфаршоҳ, фарзанди бобои дӯст, деҳаи Қумоқ, 200 сомонӣ аз номи Сорбон Заправчики Моғиён, 100 сомонӣ аз номи наворбардорои гурӯҳи Умед Видео. Дар умум як сар аз 300 сомон пул. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Иззат тоз бинам. Чизу анҷоми гумшудая назди марра биёред, тӯҳфа дорад ҳамаш. Красавчик омад мичи, ака ами красавчик? Ки? Охир. Не, японча не. И аниқ не, Ахиллес ҳам мебурӣ. Ҳамин. Дар майдон як сар асп, гузардасти Ҷавҳар. Асп бо номи Ахиллес. Кани ҳаракат кунед, паҳлавон. Кани, кани ҳа. Кани, кани, кани ҳа. Буз дар замин. Буз дар замин. Ғайри Ҷаъфар гардонда, буз дар дохили 20 метр аст. Не ба Юсбе. Алиҷон бе. Алиҷон. Javhar pir. Пиёдаҳо дуруни майдонро нагардеде, пиёдаҳо. Дасти рост камтар қафо рӯитон. Шаҳзод, Шаҳзод, шуд. Солими дар майдон буда як сар асп аз номи акои Ҷаъфаршоҳи деҳаи Қумоқ, фарзанди бобои дӯст, аспи худашон ҳунарнамоӣ хело хуб кард. Ҷаъфар паҳлавон буданд аз деҳаи Суҷина, асп бо номи Ахиллес, аспи бобои дӯст. Я лаба. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Бо Ҷаъфар меча, боз боз дар дасти Ҷаъфару Ахиллес. Боз боз ҳаракат кунед, паҳлавон. Боз дар дасти Ҷаъфар паҳлавон ва Ахиллес. Боз дар дохили 20 метр аст. Ғайри Ҷаъфар гардонда, ғайри Ҷаъфар гардонда. Ҳаракат кунед, Ҷаъфар паҳлавон, мустаҳкам шавед, мустаҳкам шавед, Ҷаъфар. Ахиллес ҳунарнамоӣ мекунад. Кани ҷониби марра, ҷониби марра. Солими дар майдон буда аз номи фарзандони бобои дӯсти деҳаи Қумоқ, акои Ҷаъфаршоҳ, як сар асп аз номи Сорбон заправщик 200 сомонӣ, аз номи наворбардори Умед видео 100 сомонӣ, дар умум як сар асп 300 сомонӣ. Гузар дасти Ҷаъфар, асп бо номи Ахиллес. Ахиллес, ғайри Ҷаъфар гардонда ёрдам кунед, бародарон. Меҳнат кард. Партед, Ҷаъфар, партед, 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 партед. Иқондатахӯр. Кани мухлисои Ҷаъфару Ахиллес. Шуд, шуд, ака, шуде, шуда. Солими дар майдон буда як сар асп, як сар асп аз номи акои Ҷаъфаршоҳ. Деҳаи Қумуқ, як сар аз 300 сомон пул буд. Ҷаъфар Паҳлавон аз деҳаи Суҷина, асп бо номи Ахиллес, аспи дӯстбойзода Ҷаъфаршоҳ, фарзанди бобои дӯст. Барра муборак. Ҷаъфар Паҳлавон буданд, деҳаи Суҷина, асп бо номи Ахиллес, аспи бобои дӯст, деҳаи Қумоқ, як сар аз 300 сомон пул буд. Ҳозир ҳамиҷа якта чек ғалтид, ки гирифт ҳамон вақти пули парофтанаш? Кани ҳамон коғазча биёред инҷа. Кани ҳа, на датаги замин рафта гирид чека. Эй, ҳозир истед. Исмат, бардор, бардор. Хуш омадед. Такя бардор, Исмат. Рустам води Зарафшон, хуш омадед. Ҳай гӯ, Исмат паҳлавон. Э, пиёдо, дасти рост қафо равед, илтимос. Бозия вайрон накунедтон. Дасти чап, шумонам беодобӣ накунед, қафо иститон, илтимос. Э, пиёдагаро, қафо иститон. Чо мекунед дар майдон бо даста боло кара? Қафо рафт. Ту шох дорӣ, ки даста боло мекунӣ? Ҳа, қафо рафт, тамошо кун. Дар ман даст мебардорӣ ту. Қафо рав. Бозу мардака вайрон накун. Чӣ солим? Солимира. Солими майдон бар астаги як буз $100. Бурда замин ба парто. Як буз солими дар майдон буда, як сарбуз $100. Ҳаракат кунед. Мемонед, истану нарасан шуд. Такис вида бор кардагими? Солими дар майдон буда, як сарбуз $100. Ҳамин ҷо арз карда истодаанд, ки пиёдаҳо бардошта истодаанд, ба Ҷаъфар Паҳлавон бардошта дода истодаанд. Мегӯям, паҳлавоно, ин хел накунед, пиёдаҳо надароед дохили давра, ҳаракат кунед. Дар майдон як сарбуз $100 аз бо номи Мерседес АМГ, паҳлавон Афросиёб. Мутаассифона ҷаҳон, ҳаракат кунед, ҷаҳон. Солими дар майдон буда, як сар буз $100. Буз дар дасти Зариф буд, дар замин аст. Ҳаракат кунед. Боз дар дасти Зариф асп бо номи Проблема. Проблемаи Атохуҷаев Бурҳонбой. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Зариф паҳлавон. Кани камтари дигар дохили 20 метра, ғайри Зариф гардонда. Асп бо номи Проблема. Офарин. Акула будааст. Солими дар майдон буда. Як сар буд $100 буд. Зариф паҳлавон аз шаҳри Панҷакент. Аспи акои Суҳроб, асп бо номи Акула. Эй, эй, бардор ва такка бор. Исмат, вот сафида бор кун. Солими дар майдон буда. Аз номи сардори Экогаӣ акои Низомиддин як яхдон 5000 рубли русӣ. Акои Ҷаъфаршо марра муборак. Солими дар майдон буда. Аз номи сардори Экогаии шаҳри Панҷакент акои Низомиддин як адад яхдон 5000 рубли Россия.